башар Парвардигори бузург як ҳадияи бузургеро дар шахсияти Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳадия намуд. Паямбаре ки нур овард, паямбаре ки илм овард, паямбаре ки фарҳанг овард, паямбаре ки дониш овард, паямбаре ки ба инсонҳо инсониятро омӯхт, паямбаре ки, алҳамдулиллоҳи раббил оламин, то ба имрӯз вақте ки тақсимбандӣ мекунанд, ҳатто ғайри мусалмонҳо дар миёни абармардҳои таърихи башар дар ҷои аввал мегузоранаш. Як муаррихи бисёр маъруфи амрикоӣ аст бо номи Майкл Харт, китобе дорад «100 абармарди бузургтарини таърихи башарият». Дар ҷои аввал Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гузоштааст. Марде ки мусалмон нест, ки бигем ин мутаассиб аст, фанатик аст, аслан насронӣ аст, шояд яҳудиюл аслам бошад. Ҳазрати Исоро дар ҷои сеюм гузоштааст, ҳазрати Мусо алайҳиссалома дар ҷои 40-ум. Вақте эрод гирифтан, гуфт: «Ман, гуфт, бузургии ҳамун шахса аз ҳисоби он андоза кардам, ки нақшаш чӣ буд, нақша то кадом андоза бузург буд, барои амалӣ кардани нақша чӣ имконот дошт ҳами марди худо ва ниҳоят натиҷаи корш. Ба Худо қасам, гуфт, агар ҳамин се меъёри ки бузургии инсон, нубуғи ҳар як инсоне ба ӯ санҷида мешавад, гузошта шавад, аслан бигирем, мо мега ба тариқи ҳамин тақдирӣ услов нагирифтам, ҷои дуюму сеюму чоруму панҷум кардам, набошад, дар таърихи инсоният як абармард аст, Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, ҷои шакам надорад. Худои бузург дар ҷонмон миннат гузошт, вақте ки аз миёни бани башар ҳабиби дилҳо Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллама ба паёмбарӣ мабъус кард, паямбаре ки таълимон дод чизҳоеро ки намедонистем, паямбаре ки бани башара аз роҳи гумроҳӣ наҷот дод. Воқеан, дину адён дар ҳамун солу замонҳо, ба Худо қасам, агар як таъриха назар кунед, ба ҳайси як ботлоқ шуда буданд дигар. Ин қадар динҳои Худоро иваз омехта карданд, бо суханҳо таҳриф карданд, ки дигар роҳу равиш надошт. И исломи ноб, и дарёи бузург омада, ҳамаи оно бо роҳ гирифтану идеяҳои исломиро истифода бурдану то имрӯз арзи вуҷуд доранд. Як мутафаккири бузурги аврупоӣ аст, як шоири бузургам аст, Гёте. Гумон мекунам, ки и Гётера номшо ҳама медонад. Алҳамдулиллоҳи раббил оламин, имрӯз дар байни мо домловое ҳастанд, ки ҳатто дар озмуни «Фуруғи субҳи доноӣ» ширкат мекунанд, бо ҷоҳои мақсад беҳтарина интихоб мекунанд. Худоро ман шукр мегӯям. Ҳақиқатан, уламо бояд ҳамин хел бошанд, бояд соҳиби илму фарҳанг бошанд. Ана ба як рӯзера бифаҳме, ки ҳамин Гёте китобе дорад, як достоне дорад бо номи «Нағмаи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам». Ва ҳамин китоба, Худо раҳматш кунад, Аллома Иқболи Лоҳурӣ дар ҳамун замонҳое ки дар Мюнхен рисолаи докториша ҳимоя мекард, ба забони форсии ноб гирифт, тарҷумаш кард. Бузургтарин шоири асри бисти форснавис, форсизабон. Мегӯяд, ки Гёте қиссаи ислома мекунад, бузургии ислома мекунад: «Бингар, ки ҷӯи маст чӣ мастона меравад». Ин мардак шоир, бузургтарин шоири Аврупо. «Дар худ ягона, аз ҳама бегона меравад». Ибтидои саршавии ислома мегӯяд, ки мисли як ҷӯй буд, аммо аҷаб мастона меравад, парвои дунё надорад. Дар қиссаш нест, ки иҷа биёбонай, иҷа алафай, иҷа хокай, иҷа кӯҳай. Аҷаб мастонае ғел зада мега, садо бароварда рафтаиста. «Дар роҳи ӯ баҳор парихона офарид, наргис дамиду лола дамиду суман дамид». Мега, баҳор дар роҳаш охи ҳами дигар ҷилва кардаиста, иса гули лолаву иса алафу гул ишва доду гуфт: «Яке пеши мо биист». Хандид ғунчаву сари домони ӯ кашид. Даъваташ мекунанд: «Э, куҷо шитобон мерай? Биё иҷа, моро оғӯш кӯ, як камтар ҳамроҳи мо истироҳат кун». Мақсад, ҳамин дунё ба тамоми зевару зинаташ хост, ки ҷалбаш куна, хост, ки и дини Худора дини дунявӣ куна. Ноошнои ҷилвафурӯшони сабзпӯш, саҳро буриду синаи кӯҳу камар дарид. Аммо мега, ҳеҷ инояте ба зебоиву ба зарқу барқи дунё накард. Ҳамон роҳша давом дод, саҳрора бурид, синаи кӯҳу камара дарид. Ниҳоят ӯ ҷӯ дарё шид, баҳр шид. Зи баҳри бекарона чӣ мастона меравад, дар худ ягона, аз ҳама бегона меравад. Баъзан мега, саҷӯю марғу боғу кӯҳистону боғу роғ гуфтанд: «Ай басити замин бо ту созгор, моро ки роҳ аз тунукобӣ набурдаем, аз дастбурди реги биёбон нигоҳ дор». Ҳамин марғзоракҳое, ки дар байни реги биёбон ҳастанд, баъзе баъзе ҷо воҳанку обое, ки кулмак задагиам, бутлоқ шидагиам, мега, ба ҳамин об, ба ҳамин дарёи мақсад бо ҳашамат муроҷиат карданд, ки моро наҷот битед. Мо дар ҳамин ҷа дигар раҳ наёфтем, дар ҳамин ҷа рус шидем. Агар моро наҷот дадӣ, оҳиста оҳиста реги биёбон моро мепӯшона, нест мешем, мерем. Ӯ воҳаҳову ӯ обҳое, ки ба бутлоқ мубаддал шиданд, ин ҳамин динҳо ҳастанд, ки дар рӯи дунё вуҷуд доранд, ки моро атеизм аллакай пӯшондестай, ба дунё дода шидем. Имрӯз дигар реги биёбон боло мо ҳамла кардестай, моро наҷот те. Во карда синаро ба ҳавои шарқу ғарб, дар бар кашида ҳамсафарони забуну зор, зеи баҳри бекарона чӣ мастона меравад, бо 100 000 гавҳари якдона меравад. Мега, оғӯша боз кард, ақидаву идеяҳоша пешниҳод кард. Ҳоле агар ҳамин таърихи дини насрониро бибинед, дар асрҳои миёна як шахсе бо номи Фома Аквинский мега, Фомаи Аквинӣ, ҳамин китобҳои Имом Ғазолиро хонд, аз ҳамонҳо истифода бурд, ҳамон идеяҳоро гирифт, барои худшона пешниҳод кард. Дар ҷоҳое, ки дар бунбаст ғалтида буданд, тупик, дигар илоҷи имкон надоштанд, ки ҷавоби дунявию даҳриёро битанд, бо истифода аз олимои исломӣ, бо истифода аз ақоиди исломӣ роҳ ёфтану то имрӯза омадан расиданд. Яъне ки тамоми бани башар мадюни Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастанд. Бародари азиз, як неъмати Парвардигор фақат барои мусулмонон нестай, барои тамоми бани башарай. Ба ҳамин хотир, вақте ки абармардои тариха нигаҳ мекунӣ, ҳатто аз ғайри мусулмонора, оное ки илм доранд, оное ки воқеабин ҳастанд, оное ки дар дил таассуб надоранд, кина надоранд, ҳатман бузургии Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам изҳор мекунанд. Як файласуфу нависандаи бисёр шаҳири фарансавист бо номи Ламартин мегӯяд, ки дар паҳлӯи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар таърихи инсоният касеро гузошта намешавад. Агар ҳамун абармардҳое, ки шумо абармарди таърихаш мегӯен, бибине, империя сохта бошанд, аслиҳаву армия сохта бошанд, давлат ташкил карда бошанд, Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам идея кардааст, идеяра пешниҳод кардааст, ҷаҳона мусаххар кардааст. Агар ҳамон олимову мутафаккирову бузургҳо сохтаи дасти худшуна ҳар қадар бо ҳашамат бошад, бисёрш ба чашми худ диданд, ки чӣ хел валангор мешавад, чӣ хел вайрон мешавад, чӣ хел империяҳо пош мехӯранд, чӣ хел қушунҳову армияҳо торумор мегарданд, амали Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам то ҳанӯз зинда аст. Ламартин дар асри 18-19 зиндагӣ мекард. Имрӯз бибине, мега, охи мусалмоно 20 империяи бузург дар дунё ташкил кардагиянд. Як тариха дигар кине, ва имрӯз дар саросари кураи замин маконе нест, ки уҷа садои азон шунида нашавад, намози ба ҷамоат набошад. Ҳамаи ба шарофати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам даст додааст. Вақте Худои бузург моро таъкид мекунад, ки Худованд Аллоҳи зулҷалол дар ҷони шумо миннати бузургеро гузошт ва ин паямбари маҳбуб ҳабибша барои шуморо мабъуси ба пайғамбарӣ кард, манзурш ҳамин аст. Бародарои азиз, шукронаи неъмати Аллоҳ ҳакиме. Ба Худо қасам, агар шабонарӯзӣ ёди Худову зикри Худо кунем, аз ҳазор як шукри Парвардигора мо анҷом дода наметавонем. Вале ҳамин мутаассифона имрӯз дар ҷомеаи башарӣ ҳастанд касое, ки нисбати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам таҳқиру тавҳина роҳ метаҳанд. Ино аслан ҳамин фаросати ӯро надоранд, ки Охир Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам мисли дигар бани башар нест, и ҳабиби Аллоҳай. Ақлшонира намегирад, гумон мекунанд, ки ҳамин мисли як шахсияти оддиву қаториай. Мо озодии сухан дорем, ҳар касеро бихоҳем, мақсад ки масхараву мазоқ мекунем, худшона ба пайғамбаро баробар мекунанд. Ҳамин ҷаҳолату нодониву ҳамоқатшо аз ҳисоби ҳамин аст, ки мақсад ин қадар эътирозҳои шадид алайҳишу бармехезав. Агар ба шарте мефаҳмиданд, ки охи ин пайғамбаро бандаҳои баргазидаи Худо ҳастанд, хосатан Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам, ҳаргизи ҷаҳолат дар роҳ намедоданд. Дар Ҷомеъуссунани Имом Термизӣ ба ривоят аз шоҳи муфассирини Қуръон, ҳазрати Абдуллоҳ ибни Аббос, ҳадисе омадааст. Ҳазрат мега: "Анна носан мин асҳоби Расулиллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам ҷаласу янтазируна". Як идае аз саҳобаҳои Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам мунтазири хуруҷи ҳазрат, мега, дар масҷид нишаста буданд, ҳазрата интизор буданд, ки бирояд. "Фақола баъзуҳум либаъз". Ҳамин одам ки шишт, ҳатман як гап дар зеҳнаш меояд ку, ягон гапа ки мега ку. Ака, асҳоби Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам дар масҷид ҳаргиз гапи дунё намегуфтанд. Як нафараш гуфт: "Аҷабо, ин Аллоҳа тахада мин халқиҳи халило, иттахада мин Иброҳима халило". Гуфт: "Во аҷаб, Парвардигори бузург ба ин азамату маҷду бузургӣ аз миёни махлуқоте, ки худаш халқ кардааст, як нафарша бо халил интихоб кардааст, дӯст интихоб кардааст, ҳазрати Иброҳима халили худ хондааст". Як нафари дигараш гуфт: "Мозо биаҷаба мин каломи Мусо, калламаҳу таклимо". Ҳамарди хуб гуфт: "Аз ида аҷабтар магар сухан гуфтани ҳазрати Мусо алайҳиссалом бо Парвардигор нестай? Бевосита гап задааст". Як нафараш гуфт: "Фаисо калиматуллоҳи ва рӯҳу". Нисбати ҳазрати Исо чӣ меге, ки ҳазрати Исо падар надошт, калимае аст, ки Худои Таоло дар батни Марьями Батул илқо карда, Исо алайҳиссалом таваллуд шуд, рӯҳуллоҳш мегӯянд. Як шахси дигараш гуфт: "Фаодам истафоҳу Ллоҳу таоло". Гуфт: "О бародар, охи муъҷизаи Одам алайҳиссалом бо аз муъҷизаи ҳазрати Исо бузургтарай. Исо модар дошт, Худованд Одам алайҳиссаломро бепадару модар халқ кардааст, аз як қабза хоке, ки аз ҷамеи замин қабз карда шуд". Ҳамин вақт, мега, ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам хориҷ шуд. Бисёр одоби бузург дошт. Э кош ки мо мусулмонон ба паямбаре ки тақлид кунем, ҳамон одоб ва ахлоқа дошта бошем. Ҳеҷ кас пеш аз Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам имкони салом кардан надошт. Медид мусулмонро, дарҳол саломш мегуфт: "Ассалому алайкум". Мега, биромад, бар қавм салом дод. Баъдан гуфт: "Лақад самиъту каломакум ва аҷабакум". Шунидум, гуфт, сухантуна, тааҷҷубтуна шунидум. "Ина Иброҳима халилуллоҳ ва ҳува казолик". Бале, огоҳ бошед, ҳазрати Иброҳим халили Аллоҳ. Касеро инкор кунад, ӯ мусулмон нестай, имон надорад. "Ва Мусо наҷиюллоҳ ва ҳува казолик". Бале, ҳазрати Мусо дар кӯҳи Тур бевосита бо Аллоҳи зулҷалол суҳбат кардааст. Ояи Қуръонай, мункираш кофирай. "Ва Исо рӯҳуллоҳ ва калиматуҳу ва ҳува казолик". Бале, ҳазрати Исо рӯҳуллоҳай, ҳеҷ ҷои шак надорад. "Ва Одам истафоҳу Ллоҳу таоло ва ҳува казолик". Бале, ҳазрати Худованди Одам алайҳиссалома баргазид, малоикаҳоро амр кард, малоикаҳоеро, ки аз нур офарида шудиян, дар пешаш таъзим карданд. Ин воқеият дорад. "Ало ано ҳабибуллоҳи вало фахра". Аммо шумо огоҳ бошед, ало калимаи огоҳия, ҳушдор бошед, огоҳ бошед, диққат, ман ҳабиби Аллоҳ ҳастам. Халил куҷо, калим куҷо, калима куҷо, ҳабиб куҷо? Ҳабиб шахсеро мегӯянд, ки дар додани ҷон барош музоиқат намекунад. Шахс фаромӯш накунед, ман